Ассалому алайкум бародаро ва подписчикони канали Автолайф. Инҷо олами чихолҳо аз магазини Автолайф аст. Барои тамоми намуди мошинҳоро чихол дорем. Поликтон мефурад чихол ва палаткои сифати беҳтарин овардагием. Нархҳо дастрас. Доставка ба тамоми шаҳри ноҳияи Тоҷикистона дорем. Номерҳо дар рӯи экран аст. Дар WhatsApp мо метавонед муроҷиат намоед. Биё ту ба Автолайф, пулод намешава ҳайф. Мошина фасон бикун, душман бина кина кайф. Сифат дар ҷои аввал аст. Автолайф бо шумост. ҳамватанони азиз, агар шумо мехоҳед ба границаи Қазоқистон рафта биёед ва намедонед ба кадом компанияи бовайнок муроҷиат намоед, мо ба шумо тавсия метем ба компанияи Акаи Хуршед муроҷиат намоед. ин бародари худмон аст ва 24 соат дар хизмати муҳоҷиро ҳастай. бо нархи арзон шуморо бурда меёранд ва ҳатто барои туғрӣ кардани документҳоятон ба шумо ҳатман кӯмаки худашро мерасонад ва он нафароне ки документҳояшон проблема доранд омада аз хонаи шуморо гирифта ба граница мебаранд. нархҳо арзон аст. номерош дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Автолайф занг бизанед, бо барои шуморо скидка мекунанд. Марамат бародаро Toyota Camry 5 соли 2016 солай. Дивонима ё авион? Авион 2 7 литр аз ход дора. ҳуҷҷатош чанд хайра? ҳуҷҷат тайинрофта 1 сола. салом шак мегирем бародаро. салом шам як тамошо кунед. хоб даро электро абагреш автомат варианти алиши ҳам дур 150 000 пробег монитор полни наворотай. марамати нага қафо аминем бародаро. состояниеш беҳтарин ай. нархи чанд сумака? 275 алишам мешавад. мошини арзон хати. хоб 275 000 номерон 805 35 30 занг мезанен яка барои шуморо бештар маълумот метавад. хоб вариантҳои алиши ҳам дорад. хоб марамат бародаро Pradо соли 2006 объем 4.6 тагай. хоб ҳуҷҷатош 1 сола 4 балони нав свечахаи хитон дидестен. марамат саломшан мегирем. саломам як тамошо кунем. хоб автомат абагреф хоб люкам дорад. ина салон. хоб 140 000 вариантҳои алиши ҳастае. любой мошин хати алишан мешавад. номерои кара мемонам бародаро занг мезанед барои шуморо бештар маълумот метаванд. хоб 901 55 04 02 марамат лексусои рексои 450 соли 2012 объем 4.5 гибриде бародаро. нишон вагон. салом шак мегирем. салом шам як тамошо кунем бародаро. абагреф лифт мултирул старт стопай автомат. хоб поли наворотай. салони қафош. марамад агар қафо мегирем қафо мебинед. состояниеш беҳтарин ай. хуб задни камера монитор свечам дестен 4 балони нав. нархш чанд сумакаи?
230,000 عمره کرامی اون زنگ میزنیم خب برای شما بیشتر 900 07 07 98 Toyota Verso вардоро 2006 сол объёмаш DVD дизел ина нав омадагӣ вагонай растамош кашидагӣ як тамошо мекунем як салоншо бинен ҳаққи бошам як мебинем электропакет ҳаққи бошам хуб ин ҳаққи бош чорта электропакет коробкаш механик ҳама оборотош кор мекуна старт стоп дора кондиционер ҳама ҷиҳата хуб 2006 93 884 97 77 80 80 мега бо муомила мешава ина номроша гуфтум марамат зам зана када қатиш чахчах кунем Nissan Tiana бародаро солош 2009 объем 3.5 бензин газам дора бензини холи ака бензини холи ҳуҷҷатош ҳаст чандш гуфтесен марамат ина салонаш даро электро абагреф автомат хоб мултирул старт стоп даст ҳама народ кор мекунад люкам дорад потолок панорама агар хафа медирим ай хафаам тамошош кунем ча 130,000 муомила дора бу вариантои алиши дора фақат сум варианти алиши аст номро карам мемоне номро таста инҷа хуб 989 22 22 08 занг мезанед яка барои шуморо бистар маълумот метавад касои даки маҳкум мешавад я мерседес сечка бардоро 99 сол объёмаш дай як тамошо мекунем засени балонош задни камера доштае и тонировкаш чанд қадига ака солуна дай ҳамаш солуна мега 4 электропакет коробкаш автомат чойнав люк дора салонш тоза чанд та гуфтесен рака 80,000 бо муомила мешава номро табгу 800 19 41 марамат занг бизана када қатиш муомила кунед бо арзонам мекунад як кия бародаро 93 сол объёмаш 1.8 як тамошо мекунем 4WD я полный знакомый Мерседес додари галема генай я дараш музыкош ами
дизел рақибшам зуд чихол монитор дорад. Кибижда балонам дошта. Ҳуҷҷат дорам ака? Солона ҳуҷҷатам дорам мега. Коробкаш, механика, магнитофон, монитор, ҳама ҷиҳата состоянии зуд. Мошинчара тайёр кардагиам. Як 8 ё як 6? Як 6 простоя? Чанд та гуфтед ша? 30,000. Бо муомила мешава? номерои телефон табгӯ ака. 900 55 5099. Ина марамат занг бизанед када хатиш муомила кунед. Бо арзонам мешава.